солимии миллат боигарии давлат аст. ҳамин аст ки ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба соҳаи тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ диққати махсус дода пайваста баҳри пешрафти ин соҳаи афзалиятнок тадбирҳои муҳим андешида баҳри бунёду ба истифодадиҳӣ ва бо дастгоҳҳои нав таъмин намудани муассисаҳои тандурустӣ иқдомҳои наҷиберо рӯи даст гирифтааст. танҳо давоми 3 моҳи соли ҷорӣ дар кишвар 21 адад муассисаҳои тандурустӣ сохта ба истифода дода шуда 61 адад иншоотҳои тандурустӣ таъмиру азнавсозӣ шуданд. дар ин давра ба маблағи умумии 84 миллиону 436 ҳазор сомонӣ таҷҳизот ва асбобҳои тиббӣ, дастгоҳи рентгени рақамӣ, таҷҳизоти нафасдиҳии сунъӣ, таҷҳизоти ташхиси фаросафтӣ ва сайёр, мизи ҷарроҳӣ ва ғайра дастрас карда шудааст. бо истифода аз шароити мусоид табибони кишвар дар 3 моҳи соли 2024 дар самти ташхис ба 8 адад ва дар самти табобат бошад ба 9 адад навгониҳо дастёб шуданд. табибони муассисаи давлатии маркази ҷумҳуриявии илмии ҷарроҳии дилу рагҳои вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон пас аз дастрас кардани дастгоҳи ангиоҷет амалиёти навро дар рагҳои хунгард анҷом доданд. вазифаи асосии ин дастгоҳ аз он иборат аст ки бе буриши бадани бемор бе истифода аз беҳискунии умумӣ тавассути пунксия ё ин ки шикоф кардани раги хунгард найчаи ин дастгоҳ ки қисми асосии ин дастгоҳ мебошад ба ҳамон мавзеи басташудаи шараён ё варид бурда мерасонад. баъд аз он ин найча ки дорои ду шикофӣ мебошад тавассути шикофи аввал бо таҳти фишори бениҳоят баланд маҳлул фиристода мешавад ба гирду атрофи ҳамон хунҳои лахташуда. баъд аз он ки он хунҳои лахташудае ки шараёнро бастаанд мулоим карда мешавад тавассути шикофи дигар бошад бо истифода аз фишори манфӣ ки ин дастгоҳ доро мебошад ин лахтаҳои хун кашида гирифта шуда раги хунгард гузариши раги хунгард барқарор карда мешавад. амалиёти ҷадиди дигаре ки табибони ин даргоҳ анҷом доданд ҷарроҳии эндоскопӣ бе усули буриш мебошад. қаблан ин гуна амалиётҳои ҷарроҳӣ бо усули анъанавӣ яъне буридани 15-16 сантиметр ҷисми бемор гузаронида мешуданд ки ин ҳолат албатта муддати бистарӣ ва табобати беморонро дароз мекард. бемории ахалазия када яъне ҳангоми ин беморӣ қисми гузариш сурхда ба меъда танг шуда бемор аз хӯрокхӯрӣ мемонад ва ҳангоми хӯрок хӯрдан қайдкунӣ яъне парто беморро азият метиҳад. имрӯз мо бо усули бебуриш аз даҳон даромада пардаи лӯобиро кушода и пардаи зери лӯобиро кушода мушакҳое ки қисми сурххӯрда ба меъда гузаришро сахт маҳкам карданд онҳоро бурида ва дар қисми лӯоби сурххӯрда бо клипсо маҳкам мекунем. ҳангоми амалиёти ҷарроҳии эндоскопӣ бемор муддати як шабонарӯз дар беморхона истода баъди як шабонарӯз ба хона рухсатӣ мешавад. мавриди зикр аст ки аз ҷониби табибони муассисаи давлатии маркази миллии бемориҳои сил шуш ва ҷарроҳии қафаси сина низ амалиёти ҷарроҳии эндоскопӣ барои нафароне ки мушкилии нафаскашӣ доранд гузаронида шуд. ин намуди беморӣ ҳангоми тангшавии трахея яъне осеббинии девораҳои он ба амал омада зарурати гузаронидани амалиёти ҷарроҳӣ ба миён меояд ки пештар шаҳрвандон барои анҷом додани чунин амалиёти ҷарроҳӣ ба хориҷи кишвар сафар мекарданд. чизтаре ки мо дида истодем дар ин ҷо трахея аст. ҳангоми тангшавии трахея яъне осеббинии девораҳои он ба вуҷуд меояд ва танг мешавад. дар бемор амалиёти ҷарроҳӣ гузаронида шуда мавзеи тангшуда гирифта шуда қисматҳои нуки он бо якдигар пайваст карда мешавад. дар муассиса дар ин муддат 6 амалиёти ҷарроҳӣ гузарондем ки ҳамаи онҳо бо муваффақият буданд. беморон дар ҳолати хуб қарор доранд. табибони муассисаи давлатии маркази миллии илмии пайвандсозии узв ва бофтаҳои инсон бошанд дар ҷодаи пайванди ҷигар амалиёти нави ҷарроҳиро роҳандозӣ намуданд
ки он аз дигар амалиётҳои муқаррарии ҷарроҳӣ дар ҷигар тафовут дошта бори аввал анҷом дода шудааст. бо вуҷуди мураккаб будани ин амалиёти ҷарроҳӣ хушбахтона он бо муваффақият гузашт ва вазъи саломатии бемор хуб арзёбӣ мегардад. ба ҳамин коргарои тандурустӣ ба ҷаноби оли эмомалӣ раҳмон ҳамин раҳмат кардем ташкило кардем шаҳрҳои бегона нарафтаем шаҳри худомо муолиҷаҳои нақс карда гирифтем оилаам ҳама донор шуд мана худохоҳад ҷарроҳӣ гирифта нақшда мерем акун. дастоварди дигаре ки табибони кишвар ба он дастёб шудаанд рост намудани сутунмуҳраи катшуда мебошад. табибони корхонаи воҳиди давлатии бемориҳои сутунмуҳра бо истифода аз дастгоҳи нави седуга ки бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дастрасӣ онҳо шудааст тавонистанд баъди амалиёти ҷарроҳии 8соата сутунмуҳраи каҷи духтараки 17-соларо рост намоянд. мавриди зикр аст ки ҳангоми анҷоми ин амалиёт рафти часпонидани лавҳаи махсус барои рост кардани сутунмуҳра маҳз тавассути дастгоҳи седуга назорат карда мешавад. солҳои пеш чунин ҷарроҳӣ бо намуди харинтон мегуфтанд ба бадани як тарафи муҳра як тири оҳанин мегузоштанд ва ба воситаи сим манамин аз изофаҳои найзашакл ба танаи ҳамин тири оҳанин пайваст карда мешуд барои зиёдтар нашудани качави сутунмуҳра. локин ин муҳраро ба ростӣ ё ки кам кардани качавӣ оварда намерасонд. ҳоло бошад ба воситаи манамин усули транспедикулярӣ ба воситаи шурубҳо мустаҳкам кардани сутунмуҳра дар марказ ба роҳ монда шуд. мана 24 градус качавӣ ва ба чашмам аён аст ки чӣ қадар качавии сутунмуҳра дида мешавад ва ин ҳолат бошад баъди ҷарроҳӣ ки манамин 8 маротиба качавии сутунмуҳра 8 градус качавии сутунмуҳра рост карда шуд. ташхису табобати бемориҳои чашм низ яке аз самтҳои муҳими соҳаи тандурустӣ ба шумор рафта ҳоло дар ҷумҳурии тоҷикистон барои табобати бемориҳои чашм тамоми шароит фароҳам оварда шудааст. ҳамчунин бо ворид шудани беҳтарин таҷҳизоти муосир кори табибон осон гардида беморон метавонанд дар ватани азизамон чашмони худро ташхису табобат ва ҷарроҳӣ кунанд. табибони муассисаи давлатии маркази ҷумҳуриявии клиникии бемориҳои чашм низ бо истифода аз шароити муҳайё гардида ба як дастоварди нав дар самти амалиёти ҷарроҳӣ дар чашм ноил гардиданд. пешвақт мо ба тарзи буриш ҳолати буриш қадимо лезво қати мебуридем махсус лезво ҳастанд чашма мекушодем мо дар ҳолат қайчиҳои нозук ҷо карда он хуншорӣ ё ки маҳаллое ки пайдо шуда ё ки оби шишамонанд пайдо шудагӣ дар дохили ҳавзаки пеш муоина тоза карда бурида ба тарзи буриш мегирифтем. имрӯз чӣ хеле ки ман гап задам мо аллакай ба тарзи пӯшида ва тарзи сурох кардан тоза карда мегирем. имрӯз ки ҷарроҳӣ кардем фардоша баъди дидан метавонем ки ҷавшонтем равам. маврид ба ёдоварист ки давоми соли 2023 дар самти ташхис ва табобати бемориҳои чашм дар кишвар зиёда аз 11 намуд усулҳои нави ташхису табобат ворид карда шуда буд. бояд гуфт ки дар баробари ворид намудани амалиётҳои нави ҷарроҳӣ табибони кишвар дар 3 моҳи соли ҷорӣ дар самти ташхис низ ба як қатор дастовардҳо ноил гардиданд. аз ҷумла табибони муассисаи давлатии маркази ҷумҳуриявии илмии саратоншиносӣ дар ҷодаи муайян намудани саратони хун, саратони ғадудҳо ва устухонҳо ба дастоварди нав дастёб шуданд. хушбахтона ин намуди ташхисӣ ки иммуногистохимия мо ба роҳ мондем ба мо имконият медиҳад ки ба беморони ғадудҳое ки калон шудаанд гирӯҳҳои лимфакӣ мо мегӯем дар муайян карда метавонем ки ин намуд бемории саратони бадсифат аст ё он ки хушсифат аст. иммуногистохимия бартарафии он дар ҳамин аст. мо метавонем ки омосҳое ки дар бофтаҳои мулоим дар мушак дар устағон дар бофтаҳои чарбии зери пӯст пайдо шудааст муайян кунем ки омоси бадсифат аст ё хушсифат аст ва кадом намуди табобатро ки ба ин беморон фоиданок аст мо муайян мекунем. ба забони илмӣ ин таргетни терапия мегӯянд. соли 2023
ба хориҷи кишвар ва федератсияи русия рафта касбомӯзӣ гузарондем барои муайян кардани дигар намудҳои омӯзҳоя муайян кардан. Гуфтан лозим аст ки аз соли 2008 саратони ғадуди шивиро танҳо дар як узв мо метавонистем гузаронда. хушбахтона имсол мо метавонем ки ҳамаи намуди омӯзҳоя ташхиси иммуногистия химиявӣ дар ҷумҳурии худамон берун набаромада мо гузаронем ҳамин намуд ташхиса. ҷиҳати дар амал ҷорӣ намудани ташхиси бемории сил аз фазла дар кӯдакон бо усули оддии якмарҳилагӣ мутахассисони марказҳои ҳимояи аҳолӣ аз бемории сили як қатор шаҳру ноҳияҳои мамлакат ба машғулияти омӯзишӣ фаро гирифта шуданд. ин усул имкон медиҳад ки танҳо бо тасдиқи фазла бе истифодаи дигар таҷҳизоти иловагӣ ташхиси силро муайян кард. қаблан барои ташхиси силро дар кӯдакон гузаронидан лозим меомад ки дар кӯдакон сулфаи сунъӣ ба вуҷуд оварда шавад. дар натиҷа кӯдакони то 10 сола балғамро фурӯ мебурданд ки ин ҳолат барои ташхиси бемории сил мушкилиро ба вуҷуд меовард. яъне ҷорӣ намудани ин усули ташхис дар марказҳои ҳимояи аҳолӣ аз бемории сили шаҳру навоҳии мамлакат навгонӣ буда имкон медиҳад ки кӯдакон дар маҳалли зисташон бо роҳи осон аз ташхиси бемории сил гузаранд. баланд бардоштани малакаи касбӣ, табодули таҷриба дар кишварҳои хориҷ ба табибони кишвар имкон дод ки чунин амалиётҳои нави ташхису табобатро дар тибби мамлакат амалӣ намоянд. мавриди зикри хос аст ки дар семоҳаи аввали соли ҷорӣ бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон 150 нафар мутахассисони риштаҳои гуногуни тиб бо мақсади мубодилаи таҷриба бо ҳамтоёни худ ва ворид намудани усулҳои нави ташхису табобат ба хориҷи кишвар фиристода шуданд.